салом алейкум бачаҳо. Номи ман Манучеҳр. Ина мо дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка, дар шаҳри Нью-Йоркем. Забони ман инқадар тоза не мисли забони Рӯдакиву Фирдавсиву Хайём, лекин кам-кам русиву лаҳҷаҳои руси қатъӣ мешавад, лаҳҷаҳои ҷанубу шимоли Тоҷикистон. Барои ҳамин зарани бахшиш ҳаракат мекунем. Мана аз қулоҳ сар кардем, қулоҳи тоҷики афғоне пӯштем. иншоаллоҳ ҳаминҷо пӯшта мегардем ҳама вақт. Ба қавли русҳо чӣ хел ки русҳо мегӯянд, добро пожаловать в Нью-Йорк. хуш омадед ба Нью-Йорк бачаҳо. ассалому алайкум ғариб бачагон, ма бачаи тоҷикам, ай Тоҷикистон. дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон, худованди меҳрубон нигаҳбонатон. дарду ғаму ғарибӣ ба гуфтан осон, худованди меҳрубон нигаҳбонатон. ина бачаҳо аз метро баромадем, меравем. инҷа саго истоску саго. на бачаҳо бори дигар салом. меравем. монаван дар ин шаҳри азимҷусса, дар ин Нью-Йорк қариб мешавад 1 сол. қариб мешавад 1 сол. ҳоли забона ёд нагирифтиам. ҳаракатам накардаму ёд нагирифтиам. ҳамеша секин. чие мегуфтаи будам? Якум масъалаи вақт. дар Нью-Йорк, вақти Нью-Йорку душанбе 9 соат. масалан инҷа соат ҳозир 4 бошад, 9 соат ҷамъ мекунӣ. яки шаб дар душанбе, Москва 7 соат. значит 11 шаб Москва. вақт 9 соат. полет, самолет 11 000 километр аз Москва то Нью-Йорка 11 000 километр 11 соат мепарад. нархи билет 20 000, 25 000, сезон набудаги вақт 25 000 туда обратно. То есть аз Москва Шереметьево мепари то Нью-Йорка. бо гашта мери, ҳамаш ҳамин 25-30 000. ин нархи пасташ Аэрофлот. мидонӣ чӣ хел арзон. барои он ки конкуренсия ҳама авиакомпаниё аст, ҳамон вай мешавад. арзон мешавад. инҷа якумаш аҷибаш он ки ҳолиам ман адад накардам. ченако ҳамаш вай дига хел ченако масалан градус дига хел Селсия, сантиметр, инчу вай ҳама чиз даже электричество, свет, барқ. Россиява, Тоҷикистон ҳамаҷо 220 волт, инҷа 102 волт. розетка ошам ҳама чиз, даже фарои мошин задни, фарои ақафош сурх. поворотникошам хеле зард не, сурх. бисёр чиз ман ёдам биёд навишта монам, баъд шумо мегӯ кам. ина бачаҳо мегузарем. ана бино астку, бинои баланд, Empire State Building. дарё дошта бошед. унҷо Кинг-Конг, кинои Кинг-Конг ба унҷо буромдаги буд, боло часпида пеш, ҳама баландтарин буд. ҳозир дигар ҷо баландтаринаш. ҳамин дига мерем майда. халқ оддих дорад, оддих. инҷа кимчи досоз. Hi sir.
I don't know. No English. We have a chocolate, we have a caramel. If you want some more, there's a big pop-up shop right over there. Okay, thank you. این kimchi داد من به. Guys, check it out. Go check it out. It's so fun. بچه ها ما در منختنیم. منختن یک острови Калон. همین небоскреба هست کو همین зданиҳои баланд ҳамаш дар ҳаминҷа. остров Манхеттен ба якумин бор голландсо омадагӣ он кораблокти савдогаро ҳаминҷа омадагӣ баъд ваҳо ҳамин $24 ба аввал харидагӣ индейсо бачаҳо индейсо ҳиндуҳо не индейсо ҳамин қабила ваё будагӣ мӯдароз хел баъд аввалҳо $24 ба ҳамон вақта пул ба ҳам бездилушко додагӣ хеле ойна чаю шиша чаю марҷону хел дода ин острофа харидагӣ баъд номи ин шаҳра Новая Голландия мондагӣ русшкати Нью Голландия политсияи судост Новая Голландия мондагӣ соли 1664 баъд англичанӣ омда кашида гирифта голландсо номи Нью-Йорк чест короля брата бародари короли Англия Георг номи ам ба инҷа Йоркский де Георг Йоркский будагӣ баъд ҳамо инҷа Нью-Йорк шудагӣ. ҳана бачаҳо иштиҳои том қаҳвае гирифтем далше меравем хондан ман дами пиринда акнун хондан ба рафсудиам забони англисиро вақташ ба нахондем акнун баъд аз кор мана соат 6 шуд дарс ба рафсудиам забона намедонӣ азобам зӯр чун саги кӯр бӯи ёа мебиёд марихуана на ша чӣ мегӯяд тоҷикиш ба банк инҷа иҷоза додагӣ легализация кардагӣ ҳама мекашад но фурӯхтан мумкин не определёни ҷоҳо магазин ва аптека ва бемалол мегирӣ марихуана мезанӣ кайф кара мегардӣ дӯстон ана ақиби манба ана унҷа аз ҳама здании баландтарин дар Америка 186 метр баландияш ва ёнаш ба дута здания буд башня-близнеси ва теракт ба кафондан ҷош ба ҳамна сохтагӣ. хай бачаҳо гӯҷонда бошед саломат бошед мана Нью-Йорк дар ҷояш интизори шумо.